Салом алейкум бачо. Видеои ки шумо мебинед, ин видеоро ман ҳамроҳи подписчикои аҷо озвучка кардагим. Иҷа як хизмати ман неста, хизмати ҳамаи. Агар видео маъқул шуда боша лайк бимонин ва агар бихоҳед ки ҳамтари видео ҳамроҳи шумо ягон тайдига бирояд бинависен дар комментарий ва рӯзҳои наздик насиб карда боша прямой эфир сар метен дар якҷоягӣ қади шумо ягон тайдига видео озвучка мекунем. Рафтем. Озвучил за ханда. Салом алейкум. Ва алейкум. Ягон ёрдам пурдам дар кор нест? Ман ҳозираша тамошо кардистам. Ман гуфтам яъне қиш кунам. Медонем ин рӯз мо дар футболка турсик-мурсик дар ҳама дар скидка рафтестай. Ништияк. Гуфти гапҳо. Номи ман Ашурбону. Ҷуроҳо маро Ашурчик меган, окей? Фаҳмо гап нест, раҳмат. Ягон чи дар кор шуд, ту фақат сухан кӯ. Шид гап нест, фаҳмидам. Аи ҳама рангои алабала ҳастай. Фаҳмидам, раҳмат. Мехоҳӣ биёрм шом? Не, дар кор нест. Ашури чит? Ман тамошо кардистам. Аҳа. ҳозир як дақиқа, ҳозир ай пеши нишон метем. Ҳозир. Итари шалвар бобом вақташда мепӯшид, ман намепӯшам. Ман фаҳмидам, не ки ба ҳар ҳол ту напӯшӣ намефаҳмӣ. Ман тамошо кардистам. Тамошо дорӣ? Гап нест, гап нест. Чо кади аҷина? Магазиндам гуфтам ягонта буруки узки хидм дабинам. Эй, аҷинатай. Эй, анга мо дози скидкаи калон рафтеса, агар биёи нози ду чи мехарин, сеюм чизиш ба дарка. Просто бидонада. Ҳама ништиякай? Ҳамин барои тай. Не. Иш чи? Не. Иш чи? Не. Най чи? Не. Не? Мара ман ҳамин харидагиам. Гандамада мақулай. Размери ту чандай? 36-37? Медонӣ чи? Ҳозир чениш мекунам. Эй. Ман 100%. Фаҳмо? Ту мада дар кор нести, Ҳасани Чилла? Ман худам аҳудаи ҳамин чиз мебурам, окей? Ту мада мешаҳад кайсӣ. Бира гум шаҳи назарам. Ман 100% дар кор нести. Фаҳмо? Фаҳмо. Ман туро фаҳмидам. Дига ғам наметем. Опана. Попши. Как раз по цвете пайпов. Ҳасанчик, размери калон 60 мира? 12. Номиш Ҳасан буд? Ашур буд? Ашурчик? Ашурбону? Ашур? Куҷо шидӣ? Эй, брошка. Ай, ҳамин попуши калонша дорин? Ман инҷа кор намекунам. Бахшиш. Он онҷа шодравон аст, ай ҳамон пурс. Ёрдам мета. Аҳа. Ашур. Ашурҷон. Ман туро наз мебинам, бибиё. Тифани. Ашур. Гӯш куҷураҷон. Ҳамира. Бахшиши зиёд. Бира ранги дигаро чира дабест. Фаҳмо? Раҳмат. Ай, дар хотирит бигӣ. Мо ҳама туро дастгирӣ мекунем. Ахир одамон да аҳамият наде, окей? Дар рӯзои нас пӯшӣ. О, брат. Чё кади? Ҳама риздай. Ҷинсои мошник ҷудай? Уна, чишмои ман қад нигоҳ кун. Эй, брат, ҳама вақт дар наздикиётум. Брат, ин чиза завод барои худ бирволаге, ганда мезибота. Раҳмат. Ягон чи дига дар кор шуд, ман ҳамҷодаем. Акай Оятуллои ду талера салом бигӯ. Гӯш кӯ. Ашур. Ман бахшиш пурсиданӣ будам айти рости гап. Ман намехостим тари шава, намехостим туро хафа кунам. Медонӣ, ту пацани ништияк будай. Гӯш кӯ, ҳамин размери калонша дорӣ? Эй! Биё Ашурҷон, бас кӯ ба ҷӯшавака, илтимос. Шеф, кадом размер дар корай? Гум шаҳи назарам корти набоша. Ту мада дар корӣ?
Ты мададар кори. Ай ҳамон вақте ки ай магазин дар омадам, ты медонам айвал аҳамият надодум ки ты айвал мададар кор будӣ. Бе ёрдами ты ма айуда и кор намебарам ҷура. дурӯғ нагуфтести? Дурӯғгуро занбур бигаза. Ман аз ҷуро машҳурчик мегам. Медонам. Барои ҳамин матра ашурчик сафарот кардам. Ту ҷураи маи. Ман медонам бояд и кора намекардам. Барои ҳамин ай сидқи дил бахшиш. Бибахш мара ҷура. Хайр расмери калонша дорем? Мара калонша. Гап нест бародар. Гӯш ки ҷура дута билети футбол дорам, дикаса мерем. Раҳмат, брат. Ҳей, пулша ки метия? Раҳмати калон ки то охирш тамошо кардем бачаҳо. Лайку подпискаро фаромӯш накунед ва якбор ҳамо планҳои колокольчикам бикашен. Охир он вақто овоз набаровардеста. ва дар охир бародарону хоҳарону дигарон, рамазон муборак боша ба ҳар яки шумо. Бошен саломат мардуми тоҷик.